ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дафтари матбуоти риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд шуморо бо муҳимтарин натиҷаҳои фаъолияти милитсияи минтақа вобаста ба ошкор ва пешгирии кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок шинос менамояд. ман Акбар Шарифӣ ба шумо маълумот хоҳам дод, ки берун аз сарҳади қонун пой ниҳодан боз киҳоро ҷавобгар намуд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. табиб ё ҷодугар, боздошти фолбини мардумфиреб дар ноҳияи Спитамен. барои кушодани бахт чӣ миқдор маблағи пул мегиред? Тахминам 100 сум мешавад, як та бахти кушо боз табдор мебирад. авбошӣ дар қаҳвахонаи мавҷи дарё. боздошти чорводӯз баъди 1 сол. аввал як чағза дидам, соҳибашон набуд, сони дуташа гром рафтам. Рато диққат кард, кофтим. Мана худо бо насиби мо будааст, баъди 1 сол 13 рӯз ёфтем, раҳмат. дузди кисабур ба даст афтод. давидам ки инҷа як кас маран дошт. ҳам нашаманд, ҳам нашафурӯш. 4 сол шудааст, қариб гашишро истифода мебарам. ҳар рӯз не, муддати 1 ҳафтада 1 бор, 2 марта. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. барномаро аз хабари кӯтоҳи ҷиноятӣ оғоз менамоем. дар доираи амалиёти якҷояи мақомоти милитсия ва прокуратура муовини директори яке аз литсейҳои шаҳри Хуҷанд омӯзгорзани 45-сола дар утоқи кориаш ҳангоми гирифтани пора дастгир шуд. гумонбаршуда санаи 31 май аз як нафар марди 44сола сокини шаҳри Хуҷанд маблағи пулӣ 3000 сомониро барои додани шаҳодатномаи ихтисосӣ, ки мавқеи мансабиаш ба чунин ҳаракат мусоидат карда метавонад гирифтааст. нисбати омӯзгор бо моддаи 319 кодекси ҷиноятӣ гирифтани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. чорабиниҳои марҳилавии оперативӣ кормандони шуъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро муваффақ гардонид, ки нақшаи ҷиноятӣ нашаҷалоберо шикаста наздик 3,5 килограмм воситаи нашадори нави ҳашиш мусодира намоянд. гумонбаршуда сокини 45-солаи шаҳри Кӯлоб мебошад, ки даромади пулӣ аз муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадорро ҳадаф қарор додааст. чорабиниҳои оперативии шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд фаъолияти пинҳонкоронаи нашаҷалоберо бепарда сохт, ки аз вилояти Хатлон ба минтақаи Суғд воситаи нашадорро интиқол доданӣ шуд. шаҳрванд Муродов Эраҷ Аҳтамович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи маҳаллаи 10-уми шаҳри Кӯлоб ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул бошад ҳам баъди ба фурӯш баровардани 3 килои 457 грамм мухаддароти нави ҳашиш дастгир гардид. кормандони милитсия бо баргузории коркартҳои махсуси марҳилавии оперативӣ дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб нақшаи нашаҷалобиро шикастанд. гумонбаршуда Эраҷ Муродов ҳарчанд бори аввал ба ҷавобгарӣ ҷалб шавад ҳам алоқамандию вобастагиаш ба воситаи нашадор нав нест. ин коре ки кардем буд яко дар ҳаёт шахсияти одамода мерасонем, ки ин кор барои баъд аст ба ира наравам. шумо худатон ягон намуди воситаи нашадор истифода мебаред? 4 сол шудааст, қариб гашишро истифода мебарам. ҳар рӯз не, муддати 1 ҳафтада 1 бор, 2 марта. кадом тарзу субхате истифода мебаред? дар сигарет пур карда каж мекашем рост. айни ҳол нисбати гумонбаршуда бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва барои муайян кардани дигар шохаҳои ин шабакаи нашаҷалоб дар шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. милитсияи шаҳри Конибодом аз ошкорсозии чорводуздӣ хабар медиҳад. Абдулҳай Усмонов гумонбари ҷинояти дуздӣ 10 моҳи апрели соли 2020 аз ҳудуди заминҳои боғдории ҷамоати деҳоти Пулотони шаҳри Конибодом 2 сармоли калони шохдор тасарруф намуда баъди 1 соли нигоҳубин чорвои бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро ба фурӯш бароварда дастгир шуд. ҳамчунин нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Конибодом ноболиғи 16 солаеро бо гумони дуздии 1 сар чорво боздошт намуданд.
ошкор намудани ҷиноятҳои солҳои пеш содиршуда дар баробари самти афзалиноки фаъолияти милитсия будан боз аз он ҷиҳат дилписанд аст, ки ҷомеа аз ҳаракатҳои хавфнок, эмин ва ҷинояткор беҷазо намемонад. тасдиқи ин гуфтаҳоро дар амалу рафтори шаҳрванд Усмонов Абдулҳай Атамҷонович, соли таваллудаш 1995, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом дидан мумкин аст, ки бо ҷурми дуздии моли калони шохдор дастгир шуд. ҳарчанд чапдастӣ моҳи апрели соли 2020 содир шудааст, бо гузашти як сол ҳақ ба ҳақдор расид. шумо аз куҷо медонистед, ки ман дар ин мавзеъ чорвоҳо нигоҳ дошта мешавам? вай соле ки омадам, ман аввал як чағза дидам, соҳибашон набуд, сони дуташа гром рафтам. дуздиҳо дар ҳудуди заминҳои боғдории ҷамоати диҳотии Пулотон содир шуданд. гумонбаршуда Усмонов як бора ду сармоли калони шохдори хоҷагидоронро, ки шабона беназорат меистод, тасарруф намуда, он замон ба ҳар кадоми 7000 сомонӣ зарар мерасонад. اگه روز بیام گاوام نیست در همینجا، فقط همین زندگان ما افشتی گاوام بود. همین برگوز بیام نیست که در را کوب کردیم، در مجلس مراجعت کردیم، اصلا کافتیم. بعدی یک سال در بازار برای دست یافتیم. тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад бо мақсади рӯйпӯш кардани кирдори ҷиноятӣ ва ба даст нафтодан як бора аз фурӯхтани чорвоҳ худдорӣ карда умед дошт бо гузашти вақт ҳодиса фаромӯш ва ӯ беҷазо мемонад. бо ҳамин ният баъди як соли нигоҳубин чорвоҳи бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро ба фурӯш бароварда бошад ҳам моли касб ба ӯ насиб накард. дар ҳудуди молбозори шаҳри Конибодом ба даст афтод. бутун зиндагои мо аввалу ҳамин молу ҳол мефурӯшем, яхташа фурӯшем, як сол мисол оиламо кати зиндагӣ мекунем. Продукту мерасад. як сол мои мана зих кард, расо диққат кард, кофтем. мана худо бо насиби мо будааст, баъди як солу 13 рӯз ёфтем, раҳмат. ҷабрдидаҳои ҷиноят замоне моли худро аз даст доданд, ки чорво дар саҳро шабона беназорат меистод. пайти муносиб ба кажрафториҳо замина гузошт. ду сармоли калони шохдор предмети дуздиҳо безарар ва дар ҳолати парваришёфтагӣ ба фоидаи ҷабрдидаҳо ба соҳиби аслӣ баргардонида шуд. натиҷаи ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ имкон дод дар шаҳри Конибодом боз як ҳолати чорводуздӣ бо изи гарм ошкор шавад. шахси номаълум, ки баъдан милитсия шахсияти ӯро муайян кард, шаби 30 ба 31 май тариқи пинҳонӣ аз заминҳои саҳроии хоҷагии деҳқонӣ Энаҷон Боиматова воқеъ дар ҷамоати Пулотони шаҳри Конибодом як сармоли калони шохдорӣ ба шаҳрванд Абдураҳмон Холиқов тааллуқ доштаро тасарруф намудааст. ҳаминҷа мо дидем ки шубҳа кардем ки ҳамин гова кушода рафтагӣ. بعد وقتی کافتیم به منیسا خبر دادیم، با یاردم منیساها همین گاوا یافته همینجا باوردیم. نوزیران منطقوی ملیتسیا با گرفتن اخبارات حدود مالبازار شهر کنیبادام را سنجش نموده، نابالغ 16 ساله را هنگام فروختن چارواهای دزدیده شده دستگیر کردند که در اوج کمالات به کجرفتاری مایل پیدا نموده باری اول جنایت صادر نموده است. нафаре ки ҷиноят содир намуда ба ҷомеа нороҳатӣ меоварад, албатта мутобиқи меъёрҳои қонун беҷазо нахоҳад монд, аммо шаҳрвандонро низ зарур аст дар ҳифзи моликияти худ қатъӣ ва эҳтиёткор бошанд. дар ноҳияи Ашт ба кормандони милитсия муяссар гардид, ки ҳаракатҳои зараррасон ва пинҳонкоронаи кисабури касбӣ Умед Хоҷаевро ошкор намоянд. дуздӣ дар ҳудуди бозори фаровони ноҳия ба қайд гирифта шуда, ҳузур доштани кормандони милитсия дар ҷои ҳодиса барои боздошти гумонбар бо изи гарм мусоидат намуд. назорати бозорҳо ҷиҳати пешгирӣ аз дуздӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Аштро барои боздошти кисабур дар рӯзи аввали пой гузоштан ба ҳудуди ноҳия муваффақ гардонид. шаҳрванд Хоҷаев Умед Рустамович, соли таваллудаш 1989, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб, ки қаблан барои дуздӣ суд шудааст, аз одати бад дил канда натавониста бо мақсади дуздӣ ба ноҳияи Ашт омада, санаи 22 май тахминан соати 8:30 дар ҳудуди бозори фаровони ноҳияи Ашт баъди кисабурӣ ва аз ҷайби марди 54-сола сокини ҷамоати деҳоти Ошоба тасарруфи 390 сомонӣ дастгир мешавад. خواستم وای کنم گریزم دیدم که اینجا یک کس مرا داشت. кисабури моҳир ва гумонбари ҷинояти дуздӣ Умед Хоҷаев баъди мушоҳидаи нақдина ва ҳаракатҳои бепарвоёнаи ҷаврида бо мақсади дуздӣ ӯро дунболагирӣ намуда миёни тӯдаи одамон даст ба кисаи охирон андохта 390 сомонӣ бо мақсади харидории озуқаворӣ бо худ доштаашро тасарруф менамояд.
бо ошкор гардидани ҷинояти дуздӣ ва оғози парвандаи ҷиноятӣ дасти тавонои қувваи қонун осори худро дар сарнавишти гумонбаршуда хоҳад гузошт. идомаи барнома. Санаи 21 май тахминан соати 22 ошхонаи мавҷи дарё воқеъ дар шаҳри Гулистон ҳамчун майдони ҳарбуззар ва бетартибӣ қарор гирифтааст. сабти камераҳои назоратӣ нишон медиҳад, ки чӣ гуна ду мизоҷ бо маъмурияти ошхона мушт ба гиребон шуда тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон нисбати ду нафар барои содир намудани ҷинояти авбошӣ, яъне дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. Санаи 21 май тахминан соати 22 қаҳвахонаи мавҷи дарё воқеъ дар шаҳри Гулистон майдони қуввасанҷии ҷисмонӣ ва бетартибӣ барои шаҳрвандон Муҳаммад Абдурасулов ва Хуршед Рустамов, истиқоматкунандагони кӯчаи дӯстии халқҳои шаҳри Гулистон қарор гирифт. сабти камераҳои назоратӣ нишон медиҳад, ки чӣ гуна ду мизоҷ аз ҳиссиёти авбошӣ бо ду нафар маъмурияти ошхона мушт ба гиребон шуда тартиботи ҷамъиятиро чӣ дар дохил ва чӣ дар беруни ошхона вайрон мекунанд. луқмапартоӣ ба мизоҷони ҷинси зан, ки аз хизматрасонии ҳамин қаҳвахона баҳра мегирифтанд ва ҳаракатҳои авбошона нисбати онҳо сабаб мешавад, ки маъмурияти қаҳвахона ба рафтори ҷавонон эрод ва риояи одоби инсониро талаб намояд. аммо гумонбаршудаҳо бо дағалӣ посух дода қувваи ҷисмонӣ истифода мебаранд, ки дар натиҷа ба содиршавии ҷинояти авбошӣ анҷомид. машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ, ки оқибати он мардумфиребӣ аст, сабаб шуд, ки мақомоти милитсия нисбати Рустам Юлдошеви 64 сола сокини ноҳияи Спитамен парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. ин тақаллубкори ба ҷодугарӣ номбароварда бо тахаллуси Рустами Фолбин ба боварии ҷавонзани 33 сола даромада барои муносибати шавҳарашро бо ӯ хуб ва хушбахту фарзанддор намудан 4100 сомонӣ гирифтааст. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз усули қаллобеест, ки баъзе тақаллубкорон бо ҳамин роҳ ба боварии шаҳрвандон даромада маблағи пулӣ ва ё ашёҳои арзишманд ба даст меоранд. коркардҳои оперативии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ҳамин гуна як чеҳраи мардумфиреб шаҳрванд Юлдошев Рустам Мазбутович, соли таваллудаш 1957, истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияи Спитаменро шинохта гардонид, ки солҳои тӯлонӣ бо ваъдаи табобату дуохонӣ, гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ, пешгирӣ аз безурётӣ, ҷодушканӣ, пешгӯии тақдир ва даҳҳо дигар хизматрасониҳои ба боварии динӣ алоқаманд фаъолияти сеҳру ҷодугарӣ мебурдааст. сухати иҷро мекунед шумо? من زبان عرب من مسلمان زبان و عربی خوندن نمیتونم، لیکن روبردار کرده همه چیز نوشته میتونم. یگان نرخ معین دارید شما؟ ها. تومورتون چند سوم است؟ از 100 سوم زیاد. برای شدن بخت چی مقدار مبلغ پول میگیرید؟ تخمینم 100 سوم میشه، یک تا بخت شو باز تبدیل میبرد. ин нафари дар ҳалли муаммои мардум гӯё чорасоз бо истифода аз китобҳои динӣ ва ашёҳои сахту беҷон ба фаъолияти сеҳру ҷодугарӣ машғул шуда дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар шаҳраки Навкат кӯчаи Тошматов ҳавлии рақами 24 мизоҷонро қабул ва бар ивази ҳар як хизматрасонӣ маблағи муайяни пулӣ ба даст меовард. масалан, санаи 26 май аз як ҷавонзани 33 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои муносибати шавҳарашро бо ӯ хуб ва хушбахту фарзанддор намудан 4100 сомонӣ гирифтааст. чунин кирдор дар ҳолест, ки Рустам Юлдошев дар ҳалли муаммои оиладории худ оҷиз буда 5 маротиба оиладор шудааст. вақте ки шо мекунам хонаш вайрон шудастаги бошад ва якта кара мечам. мисол як хелаша шавҳараш рафта нешуда мебиравад, چند سال و فریاد کرده آورده میتونم یا زنش بچه هاش پرستو رفتن نیست میشد و فریاد کرده از دیگر جوشبا آورده میتونم این خیلی خالاتون مول میشد گرمش در کار میگرمی مثال دیگر جوبا برآمده از خونش خنک شده باشه دیگر آدم گرم شده باشه اما گرم شدگیش بیکار میکنم که از دیگر خونش پر گرم میکنم. овозаи дуохонӣ баровардани сеҳру кина тумору таштоби гӯё наҷотбахш ва дигар маҳорати фавқулодаи гумонбаршуда бозори ӯро гарм ва мизоҷони эътиқодманд ба хусус занонро гумроҳ менамуд, ки бовар карда дар баробари маблағи пулӣ ба шарту шароити пешгузоштаи ӯ розӣ мешуданд. бадахлоқии ин марди тақводор бо мизоҷони ҷинси зан фарзияи дигари оперативиест, ки далелҳояшро тафтишоти пешакӣ мавриди санҷиш қарор додааст. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки Юлдошев Рустамҷон Мазбутович шаҳрвандонро қабул намуда бо роҳи сеҳру ҷодугарӣ ба боварияшон даромада маблағҳои пулияшонро тасарруф мекардааст. асосан аз хизматрасониҳои Юлдошев Рустам Мазбутович сокинони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон
истифода мебурданд ки бевосита онҳоро қабул намуда фиреб намуда маблағҳои пулияшонро тасарруф мекардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нафарони аз амалу рафтори Рустам Юлдошев зарардида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ва ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пахши пиёдагар аз ҷониби нақлиёти мусофиркаш ба марги пиёдагард анҷомид. бархурди шадиди сабукрави Toyota Corolla бо нақлиёти боркаш дар ноҳияи Шаҳристон муҷиби марги мусофири сабукрав гардида боз 3 нафар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошт. дар ин бахши барнома дар баробари ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ҳамчунин аз натиҷаи рейди шабонае ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Хуҷанд гузаронида қоидаситезиҳо аз ҷониби ронандагони автомошинаҳои гаронарзишро ошкор намуданд, маълумот хоҳем дод. танҳо дар давраи моҳи майи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 21 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 14 нафар ба ҳалокат расида, 20 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. дар содиршавии ин садамаҳои нақлиётӣ агар аз як тараф ронандагон гунаҳгор бошанд, аз тарафи дигар худи пиёдагардон низ гунаҳгоранд. онҳо ҳангоми гаштугузор дар кӯчаву роҳҳо бо мақсади сарфа намудани вақт ҳаёти худро зери хатар гузошта роҳро аз ҷойҳои ғайримуқаррарӣ убур менамоянд. масалан санаи 25 май тахминан соати 15:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтери хатсайри мусофиркашонии рақами 80 Отабеков Отабекхоҷа Бузрукович соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров ҳудуди стансияи нақлиётӣ аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди 73 соларо ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта баъди дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. ё худ санаи 29 май тахминан соати 12 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla Баҳром Одилзода соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 172 шоҳрои Душанбеи Хуҷанд Чаноқ дар мавзеи деҳаи Қумбели ноҳияи Шаҳристон аз сабаби наандештани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Мерседес Бенз таҳти идораи ронанда Юнусалӣ Шермирзоев истиқоматкунандаи шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ки аз самти муқобил ҳаракат менамуд бархӯрдааст. дар натиҷа ҳарду нақлиёт осеби техникӣ бардошта мусофири сабукрав Содир Ҷумаеви 50 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва худи ронанда ва боз як мусофири ҳамин нақлиёт ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. аз рӯи ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ дар шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд маводҳои аввалияи тафтишотӣ тартиб дода шуда, оиди сабабу омилҳои ба садама мусоидаткунанда тафтишоти пешакӣ идома дорад. масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд сабаби бештари дучор шудани ронандагон ба садамаро бо сурати аз меъёри муайяншуда баланд идора намудани нақлиёт ва риоя накардани қоидаи ҷойвазкунию сабқат рабт медиҳанд. дар вақти шабона вайрон намудани тартиботи қонунгузорӣ дар роҳҳои марказии вилоят аз ҷониби ронандагони воситаи нақлиёт ки аксари онҳо гарон арзиши хориҷӣ мебошанд ба ҳаракати бемамонияти шаҳрвандону дигар воситаҳои нақлиёт халал расонида боиси костагардонии маданияти шаҳрдорӣ гардидааст. вобаста ба пешгирии ҳолатҳои мазкур аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят дар якҷоягӣ бо кормандони бахшҳои фаврии дастгоҳи раёсат таи чандрӯз амалиёти шартии тартиботи шабонаро роҳандозӣ намуданд. зимни баргузории амалиёт ҳолатҳои зиёди дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз қабили таваққуф дар қатори дуюму сеюми роҳ махсусан назди тарабхонаву қаҳвахона ва марказҳои хӯроки умум, банд намудани гузаргоҳҳои пиёдагардон ва риоя накардани талаботи аломатҳои маънкунанда, беназорат гузоштан ва таваққуфи дурудароз дар дохил ва назди истгоҳҳо бо садои баланди гӯшхарош яку якбора аз ҷои ист ҳаракат додани воситаи нақлиёт ва насби дастгоҳҳои худсохти садобаландкунанда беиҷозатнома сиёҳшиша ва гирдогирд пардапӯш дар ҳолати мастӣ ва берақамҳои қайди давлатӣ идора намудани воситаи нақлиёт ки
ҳамаи ин аз костагии ахлоқу маданият ва амалҳои ношоистаи чунин афрод дарак медиҳанд ошкор ва нисбати ронандагон ки аксарияташон ҷавононанд чораҳои дахлдори қонунӣ андешта шуданд. Масалан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota RAV4 рақами транзитияш T7727 X02 Раҳимов Далерҷон ҳабибҷонович сокини шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 0002 RT02 Муҳаммадҷонов Азимҷон сокини ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҷамоати Ҳайдар Усмон. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Avensis рақами қайди давлатияш 9700 VM01 сокини шаҳри Хуҷанд кӯчаи Гулистон. Ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Saturn рақами қайди давлатияш 0610 YE02 Қобилов Амакҷон Идибоевич сокини шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Свусе. махсусан дар вақти шабона бетартибӣ ва қоидавайронкуниҳои дағали баъзе аз ронандагон дар назди тарабхонаи нуқтаҳои хӯроки умум ва ҷойҳои истироҳатии шаҳрвандон ки сабаби монегии ҳаракати мунтазими дигар воситаҳои нақлиёт гардидааст боиси нигаронист. аз ҷумла зимни амалиёти профилактикӣ дар назди нуқтаи Дилхуши Хваканта, тарабхонаҳои Адибон ва Равшан, боғи истироҳатии Камоли Хуҷандӣ, тарабхонаи Баҳори Аҷам муайян гардид ки мизоҷони ин марказҳои хизматрасонӣ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда бо таваққуф намудан дар қатори дуюму сеюм ва роҳи пиёдагард ба равои озоди дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал эҷод менамоянд. ҳолати нигаронкунандии дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид ин дар роҳу кӯчаҳои марказӣ бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ гардидааст. дар доираи амалиёт барои насбу истифодабарии дастгоҳҳои худсохти садодиҳанда ва бо овози баланду гӯшхарош дар кӯчаҳои марказии вилоят идора намудани воситаҳои нақлиёт нисбати чунин шаҳрвандон ронандаи автомошини тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 0100 Нехе 02 Каримов Аҳмадҷон сокини ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҷамоати Ҳайдар Усмон соҳибкор. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатияш 7770 DV02 ронандаи мотосикли тамғаи Карасони рақами қайди давлатияш 004 S02 Ғафуров Азимҷон сокини шаҳри Хуҷанд парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда чораҳои қонунӣ андешта шуданд. ҳамзамон дар рафти амалиёти тартиботи шабона якчанд ҳолатҳои идораи автомошинаҳои сиёҳшишаи беиҷозатнома, насби дастгоҳҳои махсуси садодиҳанда ва берақамҳои қайди давлатӣ муайяну ошкор карда шуданд. мавриди зикр аст ки таи 2 рӯзи баргузории амалиёти тартиботи шабона дар умум 108 ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар қисмати шабона аз соати 21 то 23 ошкор ва нисбати ронандагон чораҳои дахлдори қонуниву профилактикӣ татбиқ гардид. мушоҳидаи чунин ҳолатҳо ҳар яки моро водор месозад ки нисбати амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ беаҳамият набуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи он саҳми худро гузорем. мақомоти милитсия бедаракшуда Холматова Мадинахон Толибҷоновна соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷандро ҷустуҷӯ дорад. номбурда гирифтори бемории рӯҳӣ буда санаи 2 майи соли ҷорӣ аз хона баромада ба самти номаълум рафта то ҳанӯз бедарак аст. агар маълумоте доред ба рақамҳои иртиботии мо ки дар экран намудор аст занг занед ва ё ба мақомоти милитсия маҳалли истиқомат хабар диҳед. ин буди тилло ва наворҳои дастрас гардида эҳтиром ва риояи қонунро тавсия намуда хоҳони онем ки қувва ва иродаи шумо дар зиндагӣ ҳамеша созанда бошад. то дидори навбати хайр.